ҳафташ намешавад ки намешавад, як ҳафта бекор мемонем. давлатёр хоҷаев инҷо мунтазири корфармо аст. баъди бозгашт аз русия дар як соли пеш дигар ҷои кор наёфт ва маҷбур шуд рӯ ба марди корбозори душанбе биёрад. 2 фарзанд дорад ва мегӯяд бояд барои онҳо нон барад. Пандемия ки намешид ака мо дар ҷои кор фаъолият мона давом дода сабдем омада будем, мақсад гулакомона сарпаноҳ хонаву дармона соз кардаги будем. мисли давлатёр ҳазорҳо муҳоҷири тоҷик ба иллати ҳамагирии COVID-19 натавонистанд ба Русия баргарданд ва инҷо бекор мондаанд. бонки осиёи рушд мехоҳад бо ҷудо кардани $30 миллион ба рушди бозори кори Тоҷикистон аз ҷумла касбомӯзӣ ва ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ кӯмак кунад. маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз ин тарз ҷонибдорӣ кард. созишнома аз 3 қисмат иборат буда ба дастгирии бештару фарогири мақсаднок, вусъати дастрасӣ ба хизматрасониҳои давлатӣ оид ба таъмини кор, тақвияти банақшагирӣ ва идоракунии хизматрасониҳо дар самти муҳоҷират нигаронида шудааст. зимни муаррифии созишнома Юсуф Маҷидӣ муовини вазири молия шарҳ дод ки ин маблағ ба кадом самтҳо равона карда мешаванд. аз ҷумла сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии маркази омӯзишии соҳаи туризм ва хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе, маркази омӯзишии соҳаи энергетикӣ дар шаҳри Роғун ва маркази омӯзишии соҳаи агросаноатӣ дар ноҳияи Дангара, инчунин 3 адад маркази хизматрасонии муҳоҷирин дар ноҳияҳои Ғосе, шаҳри Бохтар ва шаҳри Хуҷанд. мувофиқи маълумоти расмӣ дар Тоҷикистон шумораи бекорон камтар аз 3% ташкил медиҳад, вале коршиносони мустақил мегӯянд ин омор хеле дур аз воқеият аст. ихтисоси миллионҳо доллар аз сӯи Бонки Осиёи рушд барои касбомӯзии муҳоҷирон ва беҳбудии вазъи бозори меҳнати Тоҷикистон дар ҳолест ки шикоятҳо аз бекорӣ дар шароити пандемия бештар садо медиҳанд. бархе коршиносон ҳам бар ин назаранд ки то замоне ки кишвар ба бунёди корхонаҳо ва рушди истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ аҳамияти ҷиддӣ надиҳад, ин мушкил ҳалли худро пайдо намекунад. дар ҳамин ҳол бозгашти муҳоҷирони бекормонда аз Русия ба Тоҷикистон идома дорад.